салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. дар ду рӯзи охир дар олами варзиш гапу калочаҳои зиёде ба меён омад. фоҷиаву ҳангома ва рекордҳои ғайриинтизор воқеан ба истироҳати дурӯза рӯяи дигар зам кард. аввал ин ки дебюти бозингари ҳамсояи мо дар дастаи Манчестер Сити муҳокимаҳои зиёде дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба миён овард. Абдулқодир Ҳусанов бо пираҳани дастаи Сити аввалин бозии худро баргузор кард. ҳарчанд барои аввалин рақобат маҳорати бозингари узбек бад набуд. дуюм ин ки ин премер-лигаи Англия аст. на ҳар кас дар бозии якуми худ бо пуррагӣ аз вазифааш баромада метавонад. сеюм ин ки бозии аввалин бо яке аз тимҳои пурқуввати Англия дастаи Челси рост омад. хулоси кор, ягона голе ки лондониҳо ба ҳадаф расониданд бо иштибоҳи Абдуқодир ба миён омад. бо сар тӯбро ҷониби дарвозаи худ ҳаво дод, вале тӯб ба дасти рақибон рафт. ҳамин тавр дигар маълум буд ки Ҳусанов хеле ғамгин аст ва мисле ки худро бахшида наметавонад. ин буд ки Гвардиола дар дақиқаи 53-ум ӯро иваз намуд. баъдан дар шабакаҳои иҷтимоӣ баъзе мухлисони бекор борони нафрату нафринро бар сари бозингар мерехтанд. Пеп Гвардиола баъди бозӣ шӯхикунон гуфт ки акнун ман маҷбур мешавам ё забони узбекӣ ва ё забони русиро ёд бигирам. ӯ ягон калимаи маро намефаҳмад. мухлисони дар боло ишорашуда суханони Гвардиоларо гирифта кино сохтанд. Абдуқодирро ба бемаҳоратӣ ва Гвардиолаву Ситиро барои интихоби нодуруст сарзаниш мекарданд. ҳатто Гулрӯз Худоназарзода дар вақти шарҳи бозӣ ишора кард ки Абдуқодир бояд донад ки ин дастаи Челси аст, на тими Қизилқум. кор то ҷое расид ки дигар бозингарони дастаи Сити ба пуштибонии Абдуқодир Ҳусанов бархостанд. Эрлинг Ҳоланд гуфтааст ки ман дар бозии аввалини худ бар муқобили Ливерпул айнан дар ҳолати Абдуқодир будам. ҳоло баъди чанд вақт мебинед ки исми ӯ ҳамчун беҳтарин дифоъгар дар футбол садо медиҳад. дар асл сарзаниши як бозингар баъди як бозӣ нодуруст ҳам ҳаст. хандаовар аст вақте ӯ дар дастаи Манчестер Сити бозӣ мекунаду баъзеҳо дар дохили маршрут ӯро танқид мекунанд. барои маблағ кор кардан аз пешгӯии футбол дар телеграм-канале ки ман дар комментария закрепит кардаам, даромада ба силкаи гузоштаи маро пахш намоед. дар вақти регистратсия промокоди 1x Фирдавсро истифода баред ва дар аввалин пардохт имкони 8000 сомонӣ ба даст оварданро пайдо мекунед. Реал Мадрид дастаи Валадолидро болои нафаскашӣ намондан ҳамчунин 3 голи беҷавоб зад. ин ҳам дар ҳоле аст ки то чанд вақти пеш ҳатто мухлисони Реал мегуфтанд ки Мбаппе омаду тими шоҳонаро вайрон кард. аммо Мбаппе аст. ӯ гуфта буд ки ба ҳамаи ин интиқодҳо ман баъдан ҷавоб медиҳам. акнун вақти ҳисоби китоб омад. дар бозиҳо пайҳам гол мезанад ва дар ин рақобат яку якбора 3 гол заду аввалин хетрики худро бо пираҳани Реал анҷом дод. баъдан ӯ гуфтааст ки аз хетрики ман дида ғолибияти Реал боло меистад, чун феълан ҷадвали Ла Лига интригаи баланд дорад. мехоҳем аз Атлетико ҳоло ҳам дуртар бошем. хулас Мбаппе нав сурати баланд гирифт. ҳоло дар 19 бозии иштирок кардааш ба задани 15 гол даст ёфт ва дар рӯйхати беҳтарин нишонзанҳои чемпионат дар мавқеи дуюм баъди Левандовски меистад ки машинаи полшагӣ ба задани 17 гол даст ёфтааст. Реал бошад дар чемпионати Испания бо 49 хол дар садри ҷадвал аст ки баъди ӯ Атлетико бо 45 хол ҷои дуюм ва дастае ки як маротиба 5-2 ва як бори дигар 4-0 шикаст дода буд дар ҷои сеюм аст. акнун барои шумо савол, дастае ки воқеан зур аст дар ҷадвал бояд дар кадом мавқеъ бошад, якум ё сеюм? дар сулолаи Нурмагомедовҳои овозадор ин моҳ моҳи пурташвиш буд ва ягона нафаре ки дар ин моҳ андаке онҳоро ғамгин кард ин Умар Нурмагомедов буд ки дар муқобили Мераб Дивалишвили шикаст хӯрд. ҳамагӣ баъд як ҳафтаи шикасти Умар дар UFC бародари хунии ӯ Усмон Нурмагомедов дар финали рақобатҳои PFL бо унвони Road to Dubai бо Пол Хьюз рақобат дошт. онҷо ҳам тими ҳамбӣ бо ҳамроҳии Ислом Махачеву дигарон дар назди ҳашткунҷа дар канори Усмон буданд. дар ҳафти рақобат разгари доғистонӣ ҳарифи ирландии худро шикаст дод ва сеюмин маротиба камарбанди чемпионии худро ҳифз намуд. Усмон дар мусобиқаи PFL дар муҳофизаткунии камарбанди чемпионӣ дар роҳи рекордгузорӣ аст. аз ҳама ҷои хандаовари ин мусобиқа дар он буд ки Ислом Махачев нодуруст суханҳои Умарро аз русӣ бо англисӣ тарҷума мекард ва Ҳабиб дар як гӯшаи минбар аз ин дурӯғҳо механдиду
каф мекуфт. дар охир баъдан баранда ҳабибро ба назди баландгӯяк даъват кард ва ирландиҳо садои интиқодӣ баланд карданд. аммо ҳабиб дар як лаҳза душмании чандинсоларо аз байн бурд. ӯ гуфтааст ки ин нофаҳмиҳо аз ҳамон вақте шурӯъ шуд ки ман бо Конор рақобат кардам. мо шуморо, роҳбарияти мамлакати шуморо ва ҳамаи мардуми Ирландияро дӯст медорем. мо шуморо бародари худ мехонем. бо ин суханон мисле ки ирландиҳо дар минбар ҳама чиро фаромӯш карданду аз ҷой бархоста каф гуфтанд. барои ҳамин суханони одамони нобиға дар ҳама ҷо таъсир дорад. дар рақобатҳои Australian Open низ сару садоҳо хеле зиёд шуд. дар олами ин варзиш низ мисли Ҳарри Кейн теннисбозони бетоле зиёданд. яке аз онҳо Александр Звереви олмонӣ аст ки аллакай дар сеюмин финали худ ба бох рӯбарӯ мешавад. дар финали ин мусобиқаи муҳташам ду тан аз номдорони варзиши теннис Яник Синнери итолиёвӣ ва Александр Зверев муқобили ҳам қарор гирифтанд. дар се сети баргузоршуда теннисбози олмонӣ шикаст хӯрд ва Синнер чемпиони мусобиқаи кушоди Australian Open гардид. Александр Зверев баъдан бо алам гуфт ки дар назди ҷоми чемпионӣ бошӣ ӯ ба он даст расонида натавонӣ хеле аламовар аст. ман ин навбат тамоми нерӯи худро сарф кардам. гуфтам барои ин ҷоиза ҷанг эълон мекунам. аммо Синнер имрӯз аз ҳад зиёд хуб бозӣ кард. ин тақдири ман аст ки дар финал бояд ҳарифонам аз худ зиёд бозӣ кунанд. Синнерро барои ин ҷоиза таҳният мегӯям, гуфтааст Александр Зверев. ҳамин гуна хабарҳоро нахонам мегӯям, боз намешавад охир. дастаи занонаи Барселона тими занонаи Реал Мадридро бо ҳисоби бузурги 5-0 шикаст дод. дар куҷои мо ҳамин гуна ҳисобро дида будем? хулас, ин бозӣ ҳам дар финали суперҷоми Испания рух дод ки бозингарони каталонӣ Грехем, Пайор, Патри ва Алексия Путелес ба задани голҳо даст ёфтанд. ба ҳамин тартиб тими занонаи Барселона имсол ғолиби суперҷоми Испания гардид. имсол воқеан дар Эл Классикои занонаву мардона фақат бахт ба рӯи Барселона механдад. дар моҳи ноябр низ ин дастаҳо дар рақобатҳои чемпионати Испания рӯбарӯи ҳам қарор гирифта буданд ки он ҷо низ дастаи каталонӣ бо ҳисоби 4-0 ғалаба ба даст оварда буд. дар умум имсол дастаҳои мардонаву занонаи Реал ҷамъуҷамъ ба дарвозаи худ 18 гол аз ҷониби нилӯнориҳо хӯрданд ки дар ҷавоб ҳамагӣ 2 гол заданд. 18-2 ин натиҷаи бозиҳои Реалу Барс дар мавсими имсол аст ва ин ягона чизе аст ки мухлисони Барселона ифтихор мекунанд. Реал аз пушти кору борҳои худаш аст. ҷои якум дар Ла Лига ва қадамҳои устувор барои гирифтани Лигаи чемпионҳо. дастаи Тоттенҳем дар муқобили тими Лестер шикаст хӯрд. лондониҳо бадтарин мавсими футболиро паси сар мекунанд. ҳатто мухлисони дастаи мазкур дар минбари майдон бо як овезаи калон аз раҳбарияти бошгоҳ интиқод карданд. дар ин овеза навишта шудааст ки 24 сол, 16 сармураббӣ ва як ҷоиза. вақти тағйирот фаро расид. онҳо ин навиштаҷотро бар муқобили Дэниел Леви ба минбар гузоштанд. Дэниел Леви аз соли 2001 раҳбарии бошгоҳи мазкурро бар зимма дорад ва то ин дам даста фақат соли 2008 ҷоми лигаро соҳиб шудааст. охирин маротиба дар Премер-лигаи Англия 64 сол пеш ғолиб омада буданд. дар ин миён дастаи мазкур бо доштани бузургтарин бозингарон ҳам ба гирифтани ҷом даст наёфтааст. аз ин рӯ мухлисони дастаи эътироз доранд ки Дэниел Леви аз симати президентӣ барканор карда шавад. дар охирин бозӣ ҳам Лестер дар муқобили онҳо камбек кард ва Ҷейми Варди ҷониби мухлисон ситораи чемпионии худро нишон дода ишора кард ки ман унвони чемпионӣ дорам ва дастаи шумо то ҳол чемпион нест. хулас, кору борҳои Тоттенҳем муташанниж аст. Криштиану Роналду дар бозӣ муқобили Ал-Фотеҳ голи ғалабаовар зад. ин дар ҳоле аст ки дастаҳои Ал-Наср ва Ал-Фотеҳ дар доираи рақобатҳои даври 17-уми Пролигаи Арабистони Саудӣ миёни худ як бозии сахту сангинеро ба роҳ гузоштанд. ҳарчанд бозингарони Ал-Наср голи аввалинро заданд, вале бозингарони Ал-Фотеҳ баъдан ҳисоби бозиро баробар намуданд. баъдан Муҳаммад Симакан голи ғалабаовар зад ва дар дақиқаи 87-ум Криштиану Роналду ҳисоби рақобатро 3-1 намуд. гап сар ин аст ки португалӣ дар 4 бозии охир 4 гол дорад ва шумораи умумии голҳо ба 920 баробар шуд. боварӣ доред ки нобиғаи футбол ин рақамҳоро ҳазор мекунад? баъди хетрики Мбаппе ва ғолибияти Реал ҳамагӣ як рӯз пас Барселона бо 7 гол ба рақиби худ ҷавоб гардонид. гап сари ин аст ки Барселона дастаеро голборон кард ки ҳамагӣ як зина аз Валядолид боло месад. Валенсия дар мавқеи 19-ум ва Валядолид дар ҷои 20-ум аст. ғайри Ламин Ямал қариб ҳама гол заданд. ҳатто Френки де Йонг
Фермин Лопес 2 гол зад ва 2 паси головар дод. Рафина, Левандовски ва Тарега буд ки буд онам 1 гол зад. Барселона як дастаи бечораҳоро ёфту голборон кард. Онҳо ҳоло дар мавқеи сеюм қарор доранд ва фосилаи имтиёзҳо бо дастаи рақами 1 Испания Реал Мадрид 7 хол аст. Ин 7 гол он 7 холро аз байн бурда наметавонад. дуо кунед ки Реал дар бозиҳои оянда бой диҳад. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.